яъне ки аз сабаби муроҷиат кардани шаҳрвандони Федератсияи Русия камераҳои назоратӣ дорад барои назорат кардани муҳоҷирон махсус. амнистияда киҳо дохил мешаванд ира танҳо президенти Россия тасдиқ ва аниқ мекунад. Вале чира дар назар дошт? Руд сиёҳ. Агар ты худат мефаҳмидӣ менависонӣ дар онҷа. Ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист Тиҷей. Тамошобинони азиз, ҳатман дар видео лайк бимонед ва дар канали мо обуна бишед. ҳама рӯза хабарҳои нав метонед ки аз канали мо дастрас кунед. оиди як қарори нав дар Федератсияи Русия суҳбат мекунем ва баъдан комментарияҳоро хонда ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. назорати видеои муҳоҷирон дар Русия пурзуртар карда мешавад. дар пайи шикояти бархе аз сокинон дар қисматҳои аз вилояти Москав ки муҳоҷирон зиёд кору иқомат доранд, дурбинҳои назоратӣ бештар насб карда мешаванд. дар минтақаи Котельники бо дастури ҳокими вилояти Москав дурбинҳои назоратии иловагии сабти видео насб шуда, назорати нерӯҳои пулис пурзуртар карда мешавад. яъне ки аз сабаби муроҷиат кардани шаҳрвандони Федератсияи Русия барои зиёд қонуншиканиҳо кардани муҳоҷирон ана шикоят кардан ва дар вилоятҳои Москав ана ҳамун камераҳои назоратӣ зиёдтар карда мешавад ва ғайр аз камераҳои назоратӣ боз милитсияҳо пурзуртар карда мешаванд. оиди идома додани рейдҳо. дар ин бора роҳбари вилояти Москав Андрей дар саҳифааш дар шабакаи иҷтимоӣ хабар додааст. аз ҷумла чунин тадбир дар Котельники ки дар минтақаи ҳаммарз бо бозори садоводи Москав воқеъ аст андешида мешавад. ҳамчунин шумораи кормандони милитсия ки дар кӯчаҳо посбонӣ мекунанд афзоиш хоҳад ёфт. инчунин раиси вилояти Москав қайд намуд: мардум нигарон аст, чунин маҳалла на ҳамеша ором аст. мо сари ин масъала кор хоҳем кард. камераҳо насб мекунем ва дар ҷои зарурӣ шумораи кормандони милитсияро зиёд мекунем, навиштааст раиси вилояти Москав. яъне дар Котельники хитон медонед дар куҷо воқеъ қарор дорад, зиёда аз 1500 камераи назоратӣ насб шудагиаст. ин суханҳое ки мо ба шумо пешниҳод намудем, ин суханҳои раиси вилояти Москав мебошад, яъне ки Подмосковиро дар назар дорем. тамошобинони азиз, акнун хондани комментарияҳоро шурӯъ мекунем. дар ҳамиҷа оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай гап мезанам, видеоро нагзаронен ва дастгирӣ кардана фаромӯш накунед. чӣ хеле ки медонед дар канали ма конкурс рафтесай. имрӯз охирон рӯзе мебошад ки мо аксия мекунем. дига аксия кардан намешавад, шанса аз даст натиҳед. ҳамагӣ 1600 донаи дига билет мондагиаст. нафароне ки мехоҳанд аз конкурси ма билет харидорӣ кунанд, ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳам свизат кардагиаст. дар карта сумтона мепартоен ва дар ҳамин рақамҳои ватсап чектона равон мекунед. карта ба номи Мунис меброяд. ногуфта намона, конкурси ма ҳамагӣ 66 дона приз дорад ва рӯзи 1 феврал аллакай финала баргузор мекунем. Нозимов нависонда: ассалому алайкум, меган касе паспорти Россияро дорад, ай аэропорти Россия гардондесиян, ростай? бисёри нафарҳо оиди ҳамин масъала савол пешниҳод кардесиянд ки оё ростае ки мобилизатсия саршидагии шаҳрвандони Россияро берун ромадан намемонанд. ва мо дирӯз дар комментария қайд намудем ки ин гап хатоай, ҳозира шуда ягон информатсия нестай. дар ҳамин мавзӯъ махсус як видеои алоҳидаи калон мекунам, ҳамаша ба шумо мефаҳмонам ки ҷавоб гирем ба саволҳои худо. Нурбоев нависонда: ассалому алайкум, акама 2005 31 март 18 сола мешавам. мара майски аблаба мебарад ё ин ки не? дар ҳолате ки ту 18 сола мешавӣ 31 марта, бале, даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ призифи баҳорӣ сар кишид, аллакай тра даъват мекунанд. яъне аз 1 апрел сар мешавад то 27 мая давом мекунад. Парпиев нависонда: ассалому алайкум, акам ман аз Россия хизмат кардам. Тоҷикистон бурам мара аблаба мехапад ё ин ки не? агар ту аллакай хизмат карда бошӣ дар Федератсияи Россия, дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба хизмат даъват намешавӣ. Саидшоҳ нависонда: брат, ҳамин комменти мара як бор бихон. Видварения амнистия мешавад ё ин ки не?
амнистияда киҳо дохил мешаванд, ира танҳо президенти Россия тасдиқ ва аниқ мекунад. Лекин ҳар боре ки авфи муҳоҷирон мешавад, нафароне ки бо тариқи ҳалномаи суд видварения шидагиянд, амнистия ба ӯҳо тааллуқ надорад. Абдулло нависонда: безор кади қатъи конкурсд. Агар ки маъқулат набошад тамошо накун. Мо ҳеҷ каса маҷбур намекунем барои тамошо кардани видеоҳо. Ғуломов нависонда: акамара видварения додагиянд, 5000 штраф кардагиянд, 10 рӯза граница бира гуфтанд. Бигзарам ай усн омаданӣ мемонанд, ака дар ҳамин бора маълумот медодем. Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки шуморо бо тариқи ҳалномаи суд видварения мекунанд, штрафа пардохт кардем то 10 ё 15 шабона рӯза муҳлатон метиҳанд барои аз Федератсияи Русия берун биромадан. Ба шумо намегӯянд ки шумо граница бигзаред. дар ҳамунҷо бихон хушрӯ қайд кардагие дар ҳамун постановление ки дар муддати 10 шабона рӯз ё 15 шабона рӯз ту бояд тарки Федератсияи Русия кунӣ. Яъне тира запрет на выезд мекунанд, аллакай обратно дромада наметавонӣ. Шукрона нависондаи ҳами блогерои рус низ налог месупоранд. Мутаассифона оиди блогерои рус ма ягон информация надорам. Налог месупоранд ё ин ки не намедонам. Султонов нависондаи соли таваллуди ма 6 декабри 1996 биём ба ватан хизмат мебарам. Дар ҳолате ки 27 сола бишай, аллакай аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мешай. Та соли 96 6 декабр да 27 сола мешай. Дар призифи баҳорӣ ба хизмат даъват мешай. Бинара нависонда: якта мошин айма 5 билет харидам, иншааллоҳ. ҳар касе ки бурд мекунад худованд насибаш кунад. Алишер нависондаи: пати беақл, ака ақл нарасид ки ҳамун одам дар фурудгоҳҳо дар назар дошт. ҳамин видеои тира мо ҳам барои ҳамӣ тамошо кардем. баъзе вақтҳо мешавад ки комментарияҳоро мехонам, мақсади саволама намефаҳмам, барое ки пирра нависондагӣ нестам. Ва дуюмин ин кияе ки мақсад ту мегӣ ки ақлат нарасид, ӯ дар фурудгоҳҳо дар назар дошт. Ман фаҳмидам дар фурудгоҳҳо дар назар дошт, вале чиро дар назар дошт? Руд сиёҳ. Агар ту худат мефаҳмидӣ менависонӣ дар инҷо. Болтабой нависондаи: дар бораи гражданстводоро чӣ хел кадесиян? Тоҷикистон рафта намешава, меган як видео кун, илтимос. ҳатман дар ин бора видеои алоҳида мекунам, шумо интизор бошед, иншааллоҳ мешава як рӯзада. Талбаков нависондаи: мардаки хуб, 16 бор пурсидам, чӣ хел ай Тоҷикистон патента дастгир кунем? Дар кадом шаҳри Тоҷикистон духтур гузарӣ мешавад? Ку як ответ бите. Марам дар ҳамин бора қариб 16 бора ҷавоб додастам, видеои алоҳида кардагиам. Ба ҳамин хотир бидроен тамошо кунед. Видеоро то охирша тамошо намекунед, баъд мегӯем ба саволи мо ҷавоб наметиҳем. Та дар ҷумҳурии Тоҷикистон патент гирифта наметонӣ ба аввалаш. ҳуҷҷатота меспорӣ, ба Россия сафар мекунӣ, регистратсията ки тайёр кардӣ, баъд ай ҳамун Россия патента дастрас мекунӣ. Донёр нависондаи: салом акаи Сорбон, ман ҳозир 3 моҳа Россия равам. Баъди 3 моҳ ман патент гирифта метавонам. Дар ҳолате ки ту мигратсиони картата гости ба қайд мегирӣ, патент гирифта наметавонӣ. Агар ки работа ба қайд гирӣ бирай Федератсияи Русия, 1 моҳ вақт дорӣ барои гирифтани патент. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем то барномаҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.